ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо намхе курткои хушрӯва, курткои балону виранишонтиям и блестящие мо дадаян дар роз қариб то зонура меистан. сифатошон беҳад нағзай 450 сомонай. шахсан ирама аллакай худам 1 сол истифода бурдагим, медонам ки сифаташ хубай. дарҷа 3 расветка дора: сиёҳ, коричневый ва серый. Анамҷа 3 намудай. То размери 52 доранд. бинед чӣ қадр хушрӯ, кисош аз ду тараф калон калон. баъд бо ҳастаи амхе ҷинсои начосдор. ана ин намудош беначосан. ози начосдорам нишон метиҳам, то охири видеоро бинед. капшондоро ҳар хелай 170 сомонӣ, баъдан вай ҳастай 200 сомонӣ, нигиндорое ки дар боло кабуд ва серӣ ва ё без размерниян стандарт то размери ами 48 тақрибан мешава. инчунин аст костюмчои ҷинс бе устинако 150 сомонӣ, 170 сомонӣ. баъдан ин костюма мехом нишон диҳам. ана ин курткачагӯе мира ҷинсовка, дарунуш ҳамхе мех дора, ғав сакакай. марҳамат, бинед чӣ қадр хушрӯ. ранги серияй то размери 52 мешава. нархи 370 сомон. агар дар кор бошад шумо метавонед биёед корвон. пешина 7 дарвоза, ҳозира 11 даромадгоҳ навистагиай. 5 ряд буд ба фикрам. бо биёед хитон якбор бинед. иҷада бо ҳастай курткао ина ин намудо 200 сомон, 250 сомон амхе. ана қисми болош боша аммо 450 сомонае. ҳаст инчунин амхе безрукавкои бе остин дарозак то размери 52-54 мешава. ино дӯстони азиз нархшон, нархи донаш 220 сомонай. инҷа бо ҳаст ҳар хела куртаву абайяҳо насиб карда боша бо ма омада анами куртаву абайяҳоша ҷудогона видео мекунам. чӣ хеле ки медонед имрӯз рӯзи саиди ҷумъаяй. муборак бошад барои шумо. имрӯз бозори корвон кор намекард. ин видеоро ман 1 рӯз пеш ки ба навор гирифтагӣ будам, ҳози амхе монтаж карда пешниҳоди шумо карда истодаам. марҳамат, агар аз анамин намуд курткаҳо дар кор бошад шумо нависед ғавсакай хушрӯвай об намедроя. мисол сифаташ аҷоиботай. и блестящие чӣ хеле гуфтам ози мо дадаян. метавонед ки харидорӣ кунед. вай стилиш оверсайзай. вай плечикош камакак спушени меиста. хулоса беҳтарин рангҳо дора. агар ки мисолам хеле рангҳо дар кор бошад она мо метавонем ки ҳаминора шумода доставка кунем. доставкаи мо ба русия ҳастай, дар дохили тоҷикистон низ ҳастай. бисёр вақт мепурсанд. дар ҳар видео ма мегӯям ки мо доставка дорем ва боз ҳам такрор мекунем ки мо доставкамон ҳам дар дохили тоҷикистонай ва ҳам берун аз он, яъне ки дар русия ҳамаи шаҳрҳошда равон мекунем тавассути почта, ки бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта мерасад. дӯстони азиз, ҳамин ҷинсои мехдора беҳад ихтарако пурсида буданд. рости гап кабутоша наёфтам. ҳамин сериш будай барои авай ба навор гирифта гуфтам бар ҳар ҳол шумода нишон диҳам, барое ки бисёр ихтарако хоҳиш карда буданд. бинед, марҳамат, тамошо кунед. кадомеш ки дар кор бошад дар ватсапи ман нависед ё ин ки голос равон кунед. албатта ман шумода ҷавоб медиҳам.